Боз навори дигар Opel Hatchback дискои рамашка мошинои тай навес мегӯянд бародаро сиёмка ки як акай мошин фурӯшай рости якта дута сета акай чанд сомай иш 47000 уш чанд сомай 49000 уш чанд 47000 сомон се мошин дорам марҳамат занг оз рақамоша меонам дар бораашро маълумотон метавон бо занг занед муомила кунед се мошин дорам марҳамат тамошо мекунед ҳолатҳои дискабалон навшка краска без сарафина ягон камбудӣ надорам як чашкои қафоша тамошо кунед боварку ҳолатҳои куншон тоза чашкошон варид нест бензини холӣ и акҳо мақсад мошин фурӯшанд мошини тозара меёванд мекунанд меҳнат мекунанд мефурӯшанд як даҳан нон мехӯранд марҳамат неки абшифкои 97 соли чухол кашидаги айболош клёнка потолок тоза мошин химическа кардаги тайёр ду дари пеш электропакет ручной будай чизош ҷои печкош люкдор будай ду дари пешам неки электропакет пробегш боша 376000 марҳамат ҳолати фартукшон мебинем фартукш пломбои заводскои ҳама чиш ҷош дай масъалаи задагӣ пусидагиш дай якҳо мақсад без проблем ҷавоб мегӯянд ягон проблема надорад чашкош варид нест коробка мотор хадавӣ мега 100%, мотор модулияй 4 баллон нав ҳуҷҷатош солонаана иш яксола дора ака уш чанд қайна дора ака иш ҳам яксола танировкаш қатъи яксола уд сеимангиш чи ака ушам яксола ака рақамота мегӯй 902 61 41 марҳамат бародарои ҷон рақамо зери наворда нархи чанд сом ака иш 47000 иш 50000 уш 40000 сомон марҳамат се вариантай бародаро занг занед рақамо зери наворда бо муомила дорад подписчикои муҳтарам мегуфтен аванте парто аванте на боварки падрият чиндаги аванте ака мошин фурӯшай якта дута сета бисёр доштай мақсад ака мега ки последний раз тамошкан мошино ҳар сеш вагонанд беғарзай мобайнгиш деюмангиш вагон нестай гаштагиай ира нархи чанд сом ака 90000 сафед чанд сом ака 85000 вайш чи ака 87000 мақсад варианто се вариантай бардаро марҳамат иша тамошо мекунед занг занед дар ватсап дар номерошон буроин дар тамосш буроин марҳамат ҳамаш кор мекунад нарушка краскаш без сарафин ягон кор надорад фарод ринсиё диска балонои заводскои балоно як 90%. Я багаж акшо барое ки багажо ё бисёрош куношон задагӣ меён бардаро бисёрош бридагӣ задагӣ меози марҳамат тамошо мекунем кунош бардарҷоно нозада барое ки тағйирошона анамиҷо ҳама пачақ меянд аяка задагӣ пачақ нест ҳама чиз задне бисёр шака хато накунем бридагӣ меён куношон марҳамат куни иш тоза будай қафош тоза будай мақсад мошин краска ягон кор надора ҳуҷҷатҳои солнаш чанд қа якайра ҳамаш яксола ҳуҷҷат дора дари қафо электропакет даро кӯҷа скамейкои лата химическа кадаги бо ҳар ки бӯи вагон мекунад дар ҳақиқатан 4 дар электропакет регировка бакаҳои қатшавак блокировка дар ду тарафа мултирул климат контрол коробка автомат пробег чанд қа боша 2010 бародаро приборошон камтар нахе колсадор мешаванд чанд қай пробегаш 91000 пробег доштай як капоч акишо бинем ака марҳамат фуки мошин ноз зада система экош ҳамаш кор мекуна ака чашкоу нозада мотори объем мотори донси ҳами ё 1.6 ё 1.8 1.6 донс ҳами донсои майдак бениҳоят харид чун бардаро зурай ака рақамо та мегӯй
905 33 76 78 ин рақаму дака WhatsApp дори ака WhatsApp ҳам дора бардаро занг занед вариант бисёрай вариантҳоро интихоб кунед занг занед ака ё алиш мешаванд ё суми нах қатӣ ака мега алишам мешдаи вариант ина бо варианти як вариант дига интихоб кард мега алишам меша вариантҳоро мега мақсад роӣ кунед бинем занг занед марҳамат рақамо зер наварда дар тамоза лайкро обязательно бизанед подписчикои мегуфтанд ки ягон Lexus ES парту ина марҳамат солаш бошад 2011 марҳамат ҳама каса тамошо мекунем лайкро обязательно мезанем марҳамат ҳолати краскаш кор надора камтарак парогаш ҳамҷаш ним қадарҷош краскаш паридаги будаш шпаклёвка шакидаган диска балнои зимни дискои заводскои мардуми ваҳдат ба пеш 0808 ро номеро мега ака падарка мекунам ака кадоме бигирам мега мошина номерош падарка подписчикои ваҳдат мошина биқапен подписчикои дар рӯи қафон мебел салон электропакет салон кожа потолок тоза мошин европа 4 дар без ключовой доступ даирам 4 дар боз электропакет память сидени блокировка дар регировка бакои қача ду тарафа мултирул мебел салон климат контрол пробег чанқа боша ирам скаменкои пеш лифтай мошин европа пробег боша 74000 мега ака стар стоп як моторша тамошо кунем як капо чамек шо ака хеҷ гап не кадом бихарам муикаш мекуна ҳолатҳои чашкои пеш нозада пешам ака мега задагӣ нестай объем мотор 3.5 6 цилиндра ака мотор коробка хадавои расход дора ё надора чӣ кам буди дора машина ака хадавои камтар кор доран рақамота мегӯй ака 901 25 35 95 марҳамат бардаро 99000 сомон боз муомила дора рақамо зери наварда ака алиш мешава ё намешава ака мега алиш мешдай вариантҳошуна бинем мақсад муомила мекунем марҳамат боз як Toyota Avalon солош 2007 сол марҳамат ҳама каса тамошо мекунем камтарак бампери пешиш кор доштай балон диска балнош як 70% 4 дар без ключовой доступ будаё то багаша бовар кунед бардаро без ключовой доступ номерои 2020 ака мега падарка ҳолати қафош беҳтарин ягон кор надора беғарзаин бампериш дар рӯи қафон без ключовой доступ дай обшивкои кожа мебел салон кожа салон дай салоншам кожини потолок заводскои тоза мошин химическа кадаги тайёр дари пешам без ключовой доступ 4 дар электропакет блокировка дар память сидени ду тарафа мултирул регировка бакаои қатшавак климат контрол акера пробег коробка автомат пробег чанқа боша пробег боша бардоро 35000 гаштагӣ марҳамат ҳолати моторош камтар овозиш баланд ба кадом хотир ака мега маслаша иваз кардан дар кон маслаш ба қариби иваз книда шуда ҳолати пеш ака нозада ё задагӣ дора ҳолати пеш нозада буда баро ки ланҷиронобшон қад нестан чашкои пешам тоза и дубая ё америка ё винкод мезани гиҷош задагӣ ака надида винкод чанд ака рақамота мегӯй ака 907 49 43 34 марҳамат 75000 сомон мега ака рақамо зери наварда занг занед боз муомила дуро номерошам падарка мекарда марҳамат боз як Opel хетчбек дига солош 96 сол мошин тай навеса якон камина дуро бовар кард так қимати беҳимат мегам мардако гарани меҳнат мекунад марҳамат ҳама каса тамошо мекунед свет папирус свет ака бахшиам инвеста ака диска балонош навай ака 96 солошо
ҳолати қафош бардору краска кор надора марамат чашкоша тамошо мекунед оҷиҷон дуи қафош як шо не марамат ҳолати қафош нозада фуарка чашкора я намуд зур меҳнат кардаган мошин хичам тоза болос просто як краска кардаган заводской кардаган амара бензини холӣ буда якаҷоно бензини холӣ марамат як салонша тамошо мекунем салон навачаши тоза химичка кадаги клёнкапел бовар ки мегӯй ки мошини салона даро пеш ручной коробка механик люк доштай пробег боша 62 000 баъдаро хай камтар ғалоғула бисёр борон бениҳоят задестай ҳама мардум тай навестай ҳолати фартуки пешаш нозадай ака мега чашкои пеш қафо пусидаги нест мотор коробка хадавой ака расход дора мотор коробка хадавой ягон чи расход надора ака ира чанс меген ака 40 000 сомони боз муомила дора рақамот ҳам мегӯй ака 902 41 61 марҳамат рақамот зери наворда 47 000 сомон мега боз муомила меша занг зан марҳамат боз як Toyota Prius солаш 2010 ё 11 ака 2000 чанд 2010 сол фаро селупа и японкаи бардаро перекитка меша марҳамат нарушка краскаш без сарапина ягон камбудӣ надора ҳолатҳои балонаш диска балонаш як 90%. Танаш бовар ки шишаи мошина танаш ягон кор надоштай. ҳолати қафошам тоза ягон кор надора. Як салонша тамошо кунем. Обшивкои кожа, даро, қафо электропакет, салон, лата салон, ай болош чихолои хушрукашдаги. Пробег чанд қай? 4 дар электропакет, блокировка дар, ду тарафа мультирул, коробка автомат, климат контрол. Марҳамат пробег 223 000. Ами камтар камбудиш торпедаш буда, торпедаш камтар кафидаги. Ака капо чамек шой. Марҳамат булати моторш и моторшон як гаштан ака. Задаги пусидаги надорам. Японко хай чон бисёрш тоза чашкош тоза нозада. Мотор як гашти гибрид. Японко бардаро бисёрш ба хотири чи харид чон зуран тозан нозадан. Ба ҳамин хотир нархошон баъзеш арзона, баъзеш қимат зависида мошин мекуна, баъзеш кор дора, баъзеш кор надора. Ай якам як торпедаш камтар кор дошта, тамом дига ҳама чи ҳуҷҷатҳои солона тренировкаш як сола, ягон камбудӣ надошта беғарз айму торпеда. Ака рақамотам мегӯй 907 45 61 45. Марҳамат бардаро 99 000 сомон боз муомила дора. Рақамо зери наворда занг занед дар тамос буред. Марҳамат бардаро подписчико К5 солош боша 2000. Ака 2013 2013 солош 2013 авио моторш д марҳамат ҳама каса тамошо мекунем. Лайкора бардар ҷон обязательно бизане. ҳолатҳои балонош як зимни 100%. Нарушка краскаш умуман кор надора, ягон камуди ягон детал краска намега. Мошини учёт бировардаги тайёра. ҳолатҳои балони қафош, диска балон, дари қафо электропакет, салон химическа кардаги тайёр, клёнка печ, скамейка лата салон, потолок тоза, безключевой доступ. 4 дар электропакет, регулировка боковой, блокировка дар, мультирул надоштай. Монитори Android доштай, коробка механик. Як моторш ҳам мекушои ака. Пробег ҳами чанд қай ака? Пробег як ака мега 90 000 пробег дора.
марҳамат ҳолати пешиш Нозада. нозада я ака винкод нозада чашкои пеш мотор д рақаму та мегӯй ака 988 40 51 51 ака мега 80000 сомон дар номаш оформид мекунем метем марҳамат рақаму зери наворда занг занед муомила мешавад марҳамат балечкои бмв бародарҷон як бмв қош ба навор биги бмв қош ба марҳамат ина бмв қош полин пешош рестайлинг кардагай ака мега ки ин пакетай бо харуза макаса салон шама мебинем солаш 2009 объем моториш 7.5 да марҳамат ҳолаташ камтар замин каҷай ҳамин хотир и тарафш пасда балонои пеш диска профиля як балонош 70 фризай ҳолати қафош бампери қафошам рестайлинг кардагӣ спойлерош ҳама чиз задагӣ бовар ки беруниш я даҳшата мехӯра одама душманта бовар ки мехӯра дар рӯи қафо электропакет кожни салон потолок заводской сиёи родной хчон 4 электропакет регировка боковой мултирул ҳақиқатан эми тоза будай бардаро монитордор коробка автомат джойстик як капот чамекша кабине марҳамат як ҳолати моторша тамошо мекунем бардаро и объем мотор 7.5 дизел ё ки бензин ака марҳамат ҳолати фартукошон ира чашкошон бародаро намедаран намекафа барои ки ёро чишон ҳам металлшон беҳад сахтай ака мотор коробка хадаҳои расход надора ёро бисёр барои ки моторшон траид мекунен хеле траиди хеле ягон дард надоран нарх чанд сум ака хайм баҳри подписчико 97000 сомон боз муомила дора марҳамат бародаро ози рақамоша мегӯем зери наводанем рақамотон чанд ака 988 40 51 51 вариантҳои алиш ҳаста ё не ака суми нахта тамом марҳамат рақамот зери наворда бародаро 97000 сомон боз муомила дора марҳамат занг занед дар тамос бурӯем